Рӯзтон ба хайр, дӯстони азиз. Иди Саиди Қурбон бар ҳамаи шумо муборак бошад. Бар шумо тансиҳатӣ, саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз панҷшанбе, 5 июн. 100 доллар баробар ба 989 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1126 сомонӣ. Дӯстони азиз, хотири ана ҳамин Иди Саиди Қурбон дар видео якта лайк монед ва ба канали мо обуна шавед. Раҳмат барои дастгирӣ, Худованд аз шумо розӣ бошад. Бонки миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд, қурби доллар поён рафт ва дар назар аст, ки курси рубл боло мешавад ва имрӯз курси рубл ба 125 сомону 70 дирам баробар аст. Иншоалло, ки ноумед намешавем ва интизори боло рафтани курси рубл ҳастем. Салом, дӯстон. Санҷиши шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт, барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо, чӣ тавр бисанҷед. Ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт, ҳамон корро бикунед. Албатта, ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. Ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи кориашонро низ мегиранд. Ба шумо барори кор.